حقیقت ما اجتماعی را میبینیم مردم میگن تربوز قیمت شده است. در حقیقت هم خیلی است. дар ноҳияи Масчо 300 гектар кишти тарбуз кам шудааст. Ин рақам омили асосии гарон шудани арзиши тарбуз дар бозорҳои вилоятӣ суғд гардид. ҳоло ба майдони 1150 гектар тарбуз дар ноҳияи Масчо кишт шудааст, ки масоҳати он нисбат ба соли гузашта беш аз 300 гектар камтар мебошад. Ин яке аз омили асосии гарон шудани тарбуз дар мавсими имсола гардид. раиси ноҳияи Масчо Аъзам Ализода симни нишасти хабари сабабҳои дигари қимат шудани нархи тарбуз ва ё ба таври килоӣ фурӯхтани онро шарҳ дод. зеро Масчо ноҳияест ки бозори вилоятро ба тарбуз ва харбуз таъмин мекунад. Сабабаш ин аст ки дар вақти киште ки бояд дар зери плёнка мегӯянд ҳам кишоварӣ мешуд, дар ноҳия дар вилоят ҳама медонад 3 ҳафта пас ва борон борид. ҳамин заминҳо лой шуда, кор кардан нашуд дар заминҳо. ҳамин 21 рӯзе ки бояд тарбузи патлёнка мегӯянд дар вақти мебаромад, ҳамин чӣ нашуд, зиёда 300 гектар кам шуд. Барои ҳамин ҳозир нархи наво камтар баланд расудааст. Як омил аст. Фикр ҳамин иваш нест. Дуюмаш ҳамин аст ки соли гузашта як литр бием 250 сомон ё 220 сомон буд. ҳозир дар ноҳия то 560 сомон баромад. Як дуюмаш соли гузашта сӯзишворӣ бием салат бием 8 сомон буд. ҳозир 13 сомон шудагӣ аст. ба қувви кори соли гузашта як қувви кори 40 сомон буд. ҳозир 60-70 то 80 сомон шудагӣ аст. ҳама чӣ қимат шудагӣ аст. не ки мо тарбузи вай дорем, тарбузи тирмоҳӣ дорем, бо дарӯзҳои наздик тарбузҳое ки барвақтӣ нестанд, ду тарбузҳое ҳастанд. меша тарбуз аст. ҳар рӯз зиёда аз 22 то 25 та портеро аз ноҳия самти шаҳри Хуҷанд тарбузу харбуз меранд. Не ки дар сари замин бошад, харидори мо нархаш гарон нест. ман намояндаи садори сӯи кишоварзӣ мо рафта пурсидем, чанд пул чӣ мефурӯшанд? وابسته به حجم وابسته به همین نرخ میانه‌اش از 8 تا 15 سوم کیلو شد. نرخ تقریبا همین 5 سوم. 3 تا 10 هم های میدو نشوده داره. و های مثلا 8 سوم. خربزا های 10 سوم 12 دهقونی دیگه. حاضر همینه 3 تاشه 20 سوم میشتم. خربزا گفتم 30 سوم بود. قیمت این قیمت این ارزان بود. قیمت شد یک بار. ҳоло дар бозорҳои фурӯши тарбуз ҳанӯз арзиши он гарон мебошад, аммо нисбат ба ду рӯзи пеш арзиши он аз меъёри камтар поён фаромадааст. яъне имрӯз метавонам бо нархи дастрас тарбузро харидорӣ кард. Шарофиддин Усаров тарбузро аз ноҳияи Масчо оварда ба фурӯш мегузорад. мегӯяд нархи тарбуз нисбат ба ҳафтаи гузашта арзонтар шудааст. арзон шудагӣ. вале ин тарбузо хато накунам 4500 сомон буд як мошинаш. оз 3500 сомон метиҳад. یک ماشینشه 3200 میتیه. این مایده تروش های 1400 1600 بیام یک ماشینش. همین 420 430 تا گیو همین 4.5 سومانی سودا شده. دانش حسابی 4.5 میغلطه 2000 تیا دیگه. اینوش و کلونوش 13 سومانی 14 سومانی تورم میدوست. همین جدر بازم. баробари гармшавии ҳарорати ҳаво талабот ба ин намуди маҳсулот меафзояд. аммо ҳафтаи гузашта тарбуз тариқи кило фурӯхта мешуд. 1 кило тарбуз 5 сомони арзиш дошт. аз ин ҳисоб харидорони маҳсулот кам шуда буданд. ин дар ҷомеаи вилоят ки кам ба назар мерасад дар аввал нигаронкунанда буд. чӣ гуна тарбузро ба кило тақсим карда ба фурӯш мегузоранд. ин дар ҳолест ки кишти тарбуз дар майдони вилоят фаровон аст. ягон деҳқон ола килобай тарбуз нафурӯхтааст. باید که 6 کیلو 7 کیلو بالا میگه تمام. مثال همین مایداش 7 کیلو بالا. همین تربوز مایداش. فروشندگان این نمودی محصولاتی بازاری محله 34 ابراز نمودند که بعد از چند روزی دیگر ارزش تربوز میتواند ارزان‌تر شود. زیرا طرف واردی این نمودی محصولات به بازار زیاد می شود. گزارش مهرانگیز عبدالحق و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.